Шоматон ба хайр бошад, дӯстони азиз. Умедворам, шумо хуб ҳастед, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Бовар кунед, вақте ки ман хеле хушхабарҳоро ба шумо мерасонам, ман аз ҷои шумо ман шод мешавам, хурсанд мешавам, барое ки 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ай ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1198 сомонӣ ай. Бародарҷону хоҳарҷон, дар видео лайк бимон, ба канал подписаться бикун, то ки ҳамин хушхабарҳоро дигарон ҳам бибинанд, бифаҳманд ва шод шаванд. Шодии шумо шодии мо ҳай. Албатта, мегузарем ба курси рубл. Бовар кунед, дина курси рубл 1124 буд 1000 рубл, имрӯз 125 сомон. Бо чӣ тор мефурад? Чизе ки шумо дидесен, аз Бонки миллии Тоҷикистон ай. Мо ваъда додем, ваъдамона вафо мекунем. Мегузарем ба реклама. Варикоз Венс пластир барои рагҳои варикозӣ ва сабукӣ дар пойҳо. Маҳсулоти беназир бо таркиби табиӣ. Рагҳои варикозӣ як бемории хеле маъмули рагҳо мебошад. Барои кам кардани дар рафъи заифии пойҳо пластири мо кӯмак мекунад. Варамро коҳиш медиҳад, девораҳои рагҳои хунро мустаҳкам мекунад, ба ҳаракати мӯътадили хун мусоидат мекунад ва усули истифодабарияш хеле осон аст. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои 003 33 33 97 ва 934 33 33 97 занг занед ё ба директ нависед. Варикоз Венс, сабукии пойҳоро ҳис. Беҳтарин маҳсулот барои касое, ки пойҳояшон дард мекунад. Марҳамат, метавонед харидорӣ кунед. Касое, ки дар Қазоқистон ҳастед, 1000 тенге пули Қазоқистон баробар ба 23 сомонию 83 дирам баробар аст. Ва касое, ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомонӣ. Хотиррасон мекунем, бародару хоҳарам, ки мара гӯш дорӣ, тамошо дорӣ, якта лайк бимон, ягон ҷойто кам намешавад. Просто як бародарона дастгириро фаромӯш накунед, ба хотири дигарро дидан. Ба касое, ки пули Ӯзбекистон муҳимай, 50 000 суми Ӯзбекистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касое, ки дар Хитой ҳастен, кору фаъолият дорем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Хуб, дӯстон, ин буд хабари имрӯзаи мо. Раҳмат барои касое, ки лайк монданд ва подписаться карданд ва интизори наворҳои нав ва хушхабарҳои нав ҳастанд. Худоҳофиз то наворҳои оянда.